Ассалому алайкум, мардум, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Хоб, боз ин наушникан ҷобаҷо кардам, иштори шумо дар қамати. Ассалому алайкум, хуб аст, иншоалло, саломатиатон назан, курборо хубан. Хоб, бардори азиз, телефоное ки дар иҷа мондагим, просто так нестай. Озӣ мефаҳмам, ки барои чи инам телефон ма дар иҷа мондагим як ба як. Ва як чиз дигар, бардори азиз, подаркои мо тамом шуда буд. Хитон дар видео чихе ки видео охирон тамошо карда бошед, се дона, чор дона шарик монда буд. Ва албатта мо бо шарикҳои нава барои шумо тайёр карда мондасем. Худо хоҳад, имрӯз уже соат 10 шабай, лекин мо шумо шарик ҷобаҷо кардем. Ин таъдил лозим аст ба мефаҳмто. Нигоҳ кунед, инҷа оли, худо хоҳад, инро пагода шарик мемоне. Нигоҳ кунед, дар инҷа чиу чи подаркҳо ҳастанд. Ҳозир ман имро нишон медиҳам. Нигоҳ кунед: наушники AirPods Pro, AirPods Pro, поwerbanки 10 000 мача, поwerbanки 20 000 мача, поwerbanки 5000 мача, мошин, наушник AirPods Pro бо чи эҷада. Так, наушники AirPods Pro, так, powerbank, мошинка, триммер, гоҷа чи, соатҳои дастӣ, телефонҳои Nokia, соат бо браслет, бо чи, powerbank 5000 мача. Где-то плюс-минус 10 намуд подаркай, бародар азиз, плюс-минус 10 намуд подарка, зиёд мумкин данаш мумкина, ки ҳамин подаркҳоро, мисол, метавонед, ки соҳиби ҳамхел подарка шавед. Чӣ хел магазин мо мебиёем, фарқ надорад, кадом намуд телефон харидорӣ мекунед, новобаста аз он ки кадом телефонро мехаред, сами смартфон боша чи. Ҳамин телефон дар магазин мо 6000 рубл буд, Redmi A2 Plus, память 64 гигабайташ. То охир моҳи шарифи Рамазона ҳамин телефонам 5500 рубл кардем, метавонед, ки заказ кардан гирем. Ана ин телефон бошад, телефонҳои Realme Note 50, 64 гигабайташ 7000 рубл буд, 6500 рубл ва 128 бошад 8000 рубл буд, нархи 128 бошад 7500 рубл кардем, ки шумо медонед, ки то охири моҳи шарифи Рамазона ана телефон омода ай магазин мо харидорӣ карданатон мумкин аст. Бардорез, ана телефон Tecno Spark 20 Pro нав омад, яъне ки се расцветка: цвети сиёҳ, цвети сабз, цвети gold, ҳар се цвет шонага. Нархи бошад 16 000 рубл, 8 ба 256, 8 плюс 8, яъне ки 16 оперативка, 256 память дорад. Беғарзи ин намуд телефонҳо бо A3 ҳастанд, 12S ҳастанд, Infinix ҳастанд, Poco ҳастанд, якчанд намуд телефонҳои дигар бо дар витрина ҳастанд, ки метавонед бемалол омода телефонро выбор карда, хитон ай магазин гирем, бирен. Адресҳои мо: шаҳри Москва, метро Бутырская, чорум выходи метро мебуред, торговый центр «Зелёный». Ҳар рӯз аз соати 10 сар то соати 10 бегара магазин кор мекунад. Бемалол омодаантон мумкин аст.